Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали оилавии мо. Тамошобинони азиз, фатир маска ки мардҳо кадистиян хеш таборҳо пешай омадан аз ватан ба ғарибӣ камтар фатир маска кадан беҳад бамазза бо дастҳои бақувва дар корае ки ира чиқа ҳамихел майда кадан гири то якҷоя ва ҳамаш аралашиданша хаяки ино ҷадаҳози маскаи тоҷики ями хонагӣ қати кадистиян бад фатири гандми қати беҳад бамаза омадистай чиста ҳами хӯроки миллӣ ки дар тавақи чӯвӣ бо ҳами чӣ меган ҳами қошиқи чӯвӣ қати майда вай кадистиян майдаш кадистиян беҳад бамазза. гуфтум камтар наворам боша шумо тамошо кунен ки ин навор пешай омадан бо дига вақт нашуд ки ира да дига влого пешинам қуш кунам тамошо кунен бо дурай ватан бошӣ хали наворо чиқа ҳавасат мекуна хунда бениҳоят фори ами хали фатир маска бо харбза ҳамаш дар сезонш меша вақти ами харбзае ки қандак да неҷа харбзои қандака майда кадистиян тайёр барои болои чира фатир маскара мемонӣ хай хто мефаҳмин уже мазаш чӣ хелай. тамошо кунен дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои ҳамае ки дастгирӣ мекардагиё. лайка фаромӯш накунен, канали моро дастгирӣ кунен. тамошобинони азиз, ба ҳар яки шумо худованд ба орзуҳотон бирасона, соқ саломат ба ватан баргарден ки бо намихе авқотҳои хӯрокҳои миллӣ ки худмон ҳастай ба амхалӣ насибтон гардона. хеле хӯрока дар ҳаму ватан дар ҳаму вақти харбзаву бо маскаи тоҷикӣ бениҳоят бамаза мегзара. дар дига ҷо боши хиёлам ранги маскаи тоҷикира намиёвӣ. дар ҳавли будагиёш метонанд леки дар сексия намешава. афсӯс. ина тамошобинон бинем беҳад харбзашам бамаза ҳай. тамошобинони азиз, ма омадистам ай мактаб рафтем, гудакора якум рӯзуш бурдем, баъд чун автобус доранд мебаранд мебиёранд, раҳора нишон додем. бачаама онлайн дарс будай овардемша, духтарама ҳози мактабда мондам. баъд чанд савол шуд, гуфтам ҳамхел саволотонда ҷавоб дода равам. савол шуд ки нархи ҳами квартира чандай дар қазоқистон. мо ҳози айни ҳол дар қазоқистон зиндагӣ кадистем. квартира ай $300 боло ҳайт. ами территорияи мо ҳами Нурсултан худаш Астана, пешвақт Астана буд, дар маркази ҳами қазоқистонай барои ҳамун квартира бо ин тарафҳои мода беҳад қимат ай $300 боло сар мешава. бо ахай агар қишлоқҳош дар раҳои дуртараш да мумкин бо арзонтар боша. акумора квартирамона я шинос ёфта буд, через я шинос гирифтем, рафиқои мардак буд. ами тайёр гӯё ёфтанмон омадем дуромадем. амеша ки бо через интернет ёви савол додан через интернет мешава дар интернет ама дуромадам кофтон ҳастай. бо одамое ҳастай ки релтор надорам, бе релтор арзонтар мегирен. чӣ хела релтор бо болошда мемона, бе релтор ай дасти посредник нестай, бе посредник мегирен арзонтар. ҳамин гугл да мезанен ки квартира на Астана, квартирае ки мисол аренда на Астана квартира мезанен меброя. ҳама намудуш ҳастай. тамошобинони азиз, ҳози мо я магазина медроем, тамошо мекунем қати гудако, баъд хона меравем. инамҷа китобошона гирифтем якум рӯзай ҳози камтар вазбинаи гудакода қариб як ҳафта мактаб нахондан даиҷа. чанд рӯз влог накардам тамошобинон, ай сабаби ки мазам набуд. омадем бо иҷа хунук шуд, гудакоам касал шудан, худмам касал шудам. камтар хай бо беҳтар шуд. тамошобинони азиз, инамҷа мега силгӯе гуфта будам, амуҷа бо ҳози рафтестем хати гудакоем зайна камтар чикнем ай мактаб омадем. ҳозир бачама бурдум, дарсошон онлайн будай, иҷа дамоли коронавирус будай, ҳолиам якта талабашон коронавирус шудай, обши ҳамаи синфа вай кадан запрет хонданда чӣ мекардиам шо.
онлайн дарс дар хона мегирифтем. Хайр сорора бурдем мактабда мондем. Якум рӯзи мактаб равишонай. Либос умуман намегӯянд ки чӣ хеле либос бупӯш, напӯш. Бурӯ ки велвер мепӯшӣ, бурӯ ки джинси сиёҳ мепӯшӣ, ҳами тёмни бошаш даже обуфошон вай нестай, классический ними туфлиё нестай, кроссовкия, кедай, ким чӣ хеле ки хоҳӣ ҳамохе. Типа Европа борида, главни хонданай ёда, чӣ либос ҳам муҳим набудай. Вай ҳарчи хай хирсан шудам барое ки сорода либосое ки вай гирифтем мактабда гирифта будем нав буда, ҳаму либосиша хай кофточка чизош чӣ буд. Ман гуфтам ки кофточкаша нав гирифтем, яке ки мақсад агар дига хеле боз бон ба иҷа мехарем. Инани мегашон хай магазини калон мехшуда ман чиз астай. Оҷа ҳамя барои интернет мадистем як кудакора ҳам тамошо куна интернета мефаҳм қиматтара. Ҷада детски украшениё иҷода ҳама дар телефонам тамошобинон изоам намекаши ягонҷора сёмка кунӣ. Ҳама автобус, ҳама чи платичон через карта хали ручной надоранд дастшон, ама через телефон платит мекунанд. Хай мумкин ягонташ дошта бошам, ман надидам, фақат через телефонай платит кунишон. Ҷада обуфо хай магазин беҳад калонай хтагум мекунӣ даруни дуромад ёзя обуфо магазин дуромадам тамошобинон и обуфа дидам 250 сомонай. Иҷада магазинда музикаи баланд мондагӣ, музикаи англисия гуфтам мумкин нестай канали мода хали ҳар хела музикаҳо. Ба ҳамон хотир беовоз кардам, нархи навои ҳамиҷара камтар гап занам. Кроссовкиёш 250 сомону 200 сомон ами вайки кида. Хай нархошон нормальни, хали аксия қатия, скидка қатия нархошон инай детскиш 8000 ваяй 8000 тенгеай 100 чанд сомон қариб 200 сомон гӯда 200 сомони худмо мешава. Кроссовки детскиш хай нархоинам хали 200 сомон 250 сомон ай 250 200 сомон поён нестай. Инай ёш ботинкоҳош 350-300 сомон ай 300 то 350 сомон нархошон. наму сирх кадагиай арзонай скидка шудагиан нархошон набинед сирхай. хай нархо ҳар хелай тамошобинони азиз уқа қимати бад нестай. ҳам чизи нағз да ҳама ҷо қиматай. Ба нархи навои продукташам ҳоли иншоалло ҳамаша шумо да ман мефаҳмонам. тамошобинони азиз ма гаштам магазинора барои либосҳои женски хай нормальни нархошам хали аксия қатия ҳамаи чизошон бо летни чизошон ҳама скидка шудагиай. мо биромадем дим этаж гуфтам камтар дига бояд дим навортон кунам. ина инҷода детски сумка обуфо ҳа инҷода детски игрушка вайки ки бисёр магазинош да иҷа будай. ҳай беҳад хушрӯ иҷа иҷада мусорни ведроошон иҷа беҳад калонай. тарафи иҷаш да детски лимпопошай якум этаж дам аста дуюм этаж да ванам ҷае ки ёзи нишон додистам ванам иҷа. ина тамошобинон иҷада бо ҳастай столови дора магазини вай каляска велик детскием халиё дора бо тарафштай. ҳа хулосаи гап нам берун да бинед кафе барош бо берун бировардаге ҳамаи чи ҳастай. имрӯз мо ай саҳар гаштестем, саҳар бозор рафтагӣ будем, бозор барои дафтару чизошон нахарида буд. бозори халияй продуктови чизо буд. вай гирифтем продукта гирифтему омадем. дига мактабда дер кадеста будем, дига сиёмкарам накардам, давида кудакос автобус бояд меомад мебурчому успед накардем да автобус. ҳамихе бурдем ки ёш дарсошон онлайн
ака ба ҳисоби ки коронавирус сингаполи заразид накунанд гуфта дарсашона онлайн кардиянд. омадами болода бо ҳам папугайо буда чанд намуд ҳамхе паррандаҳои бо қудрати худованда бин ки тамоми намуди ҳамин папугай беҳад хушрӯай ҳар як намудша нигоҳ мекунӣ овозҳои ҳамиёра қада пеши ҳамиё истодам кӯдако тамошо кардан бо раҳа давом додемо тамошомона. ин ҳами фата $100 мешудай. нархша бинед ки беҳад хушрӯй фатае ки поёнаш калта, пушташ дарозу пеш калта. куна иша бинем. иша ҳами $90 да где-то арзонтар. иҷада пасуда будай тамошобинони азиз мечтаи ҳамаи занако беҳад пасудои хали фасони фасонаш. багати бад иҷа охириш да омадем. боз мерем тарафи хона ки бегаҳ шудестай бо духтар май мактаб овардан дар кор берниш қариб буромадан монад. иҷода спортмастерам дорад тамошобинон. иҷода ленинг ман дуромадам ози ҳамаша тамошо кардам. хай нархош ҳар хел детский курткачора дидам 500 сомони худмон 600 сомон 400 сомон ки қағавз неста як пагодае ки нами то ноябр пушида меша ба фикрам. баъди ноябр бох слишком хунук мешава халиёра пушида намешава. хай нормални нархш дам тоҷикистон ам агар курткачои оригинални нағз бигири да магазинои ашани душанбе мегири 500 сом 600 сом ҳамун нарх биёда як нархо қариб. ҳай корвон бигири бо арзонтар мегири 200-300 сомонда як курткачаи детски мегири. ҳайна тамошобинони азиз то охири видео бо мо бошед. тамошобинони азиз намираҳе ки хонаи моа ҳами тарафа рафтестем кам кам агифтум амира ҳам нишонтим ҷа раҳи вели гардишонай вели қатӣ мегардан знакошонам даже ҳаста имҷада ина сурати вели ина имҷа велика аренда мегирин имҷа дастуш ҳаста скамейкаш да бине ҳамаи чи дора сенсорне ҳами скамейка иё ҳама гуфтум ку через телефон қатӣ коршуно ҳал мекунам. инам хай тамошобинони азиз инҷа Зайнаба иҷа беҳад шамол шудаги ози хунук кадаги ҳавора бинед чихе кабутаи неки моқа шамола бо дина борон боридак беҳад хунук буд. имрӯз бо нури офтоб камта гармӣ додистай. ба ҳар ҳол ҳавое ки дар тоҷикистон и вақта дар моҳои ноябри хел хунук мекард. ина тамошобинон ба мираҳ мо рафтаестем то хонамона иҷа раҳшда хеле пиёда мерем я остановка биёда транспорт то остановка ҳамун супермаркети эва гипермаркети мега мебиёд тамом одамои ша пиёда мебиём. баъд дигар транспорт да меша бишини биёӣ хай мегум я остановка меги биём.